салом алейкум ҳама каса бародарои тоҷикда, бародарои ғарибда, бародарое ки дар Тоҷикистон қарор дорен, ҳамада салом алейкум. Айноми канали ТВ Гултепа. Бародаро, ман ҳами 1-2 рӯз пеш я видео карда будам, гуфтам ки ҳами хеле ман я паспорт ёфтам, паспорти бачаи доғистониай. Ҳамира падилица кинен шитоби ки ҳам одам биёва паспортча биёяй дасти ма бигира брава паспортча. Хаям хелам шид падилица шид видео дар YouTube дар имоошон бародаро падилица кадан ҳамаша туғри кадана. Некем бо мода яка занг зад гуфт ки агар ки ҳаму паспорт дада дуруш картаи Сбербанк боша, шумо бигирен ҳами картаи Сбербанк да ягон сум партоен вай метавона ки шуморо биёва қатиш алоқа биромада метавонен. Мо ҳам хе кадем диромадем да ҳаму карташ, аки мо ҳаму қасағираи бой пулдор нестем, мо ҳами рабочием ҳамиҷа Россия коркунӣ омадагем, 1 рубл гузаронемша ростиш. Вай кад нависондемша ки занг бизан, занг зад гуфтемша ки ҳам хеле документота ёфтем, паспорт маспортота ҳамаш дар дасти мо, ай адресоро ҳамаша додемаш. Хес омад ба пеши мона, паспортча гирифт. Бо мо я хоҳишиш кардем ки бародар агар ки бихоҳӣ ҳами мо ваъда додем да ҳами бародаро ки паспорти тира мебурорем дар дастат метиҳем, сиёнка мекунем, хатит гав мезанем, бо сиёнка мекунем, бачаҳо да мемонем. Розӣ шид урам гирифтем, хатиш сиёнка кардем. Раҳмат гуфт, хай поблагодарит кард ҳамара ки ҳами тоҷик бачаҳои нормалниян, хубишон да ҳама мераса. Як каси дигам меёфт, мегирифт, мепартофт, мерафтакча. Баъд 1000 рубл дод ҳамун бача, гуфт ки ҳамқа гуфтем не мода дар кор нестай пули ту, просто мо ҳамира паспорта ёфтем, гирифтем, додем та тамом ки маҷбур ҳамо 1000 сума дода дастмон. Гирифтем ҳамо 1000 сума ростиш. Мехоҳам ҳами пула ҳами 1000 сума акуха пули калоне нестай ки мо бо фахр кунем ки мо ҳами пула ягон кас да метиҳем ихе мекунем. Ҳами пула хостам ки ягон одаме ки муҳтоҷай да ҳами пул ҳамуда бигзаронам да карташа ё хи да дастша. Хай ягон ятима ё хи ягон бевазанай, шояд худованд ризқи ҳамара як хела када, як хела кам дода, як хела зиёд додай. Хай бачако ҳами видеоро агар ки тамошо кадӣ, бидони агар ягон бевазан ки муҳтоҷай ба ҳами пул ё ки ягон ятима ягон кас, ҳама дар комментария номери телефонша ё ки ягон карта ягон чи бинависонен. ма да ҳаму карта ҳаму номери телефонай мегзаронам ҳами пула. айноми ҳаму бачаи доғистонӣ як дуо мешавада, як хубӣ мешава. баъд бародарое ҳастанд ки иш мега ки ма да хелай ма у хелай проблема дорум, хай ягами 1000 сумай барои 1000 сум. Дусе бача ҳам хе омаданд ки хай ҳами пула ма да бите, иш ки ҳами пула ма да бите, ҳеҷ кам нести пул барои бевазана ё ки ягон ятимай вай да додан дар кор. Шумо чо мекунен, ҳам хеле гап мезанед. Бародаро, хай паноҳтон ба худо. Оли ман видеоро да охир мемонам ки мо ҳам бачаро ёфтем, документоша, паспортша, праваша ҳамаша да дастиш додем. Боқӣ дар паноҳи худованд бошен. хай ягон комментария дошта бошен, ягон гап дошта бошен, бинависонен. Некем ҳами ҳақорат накунен. охи бародаро, чӣ дар кора бисёр ҳақорат кардани ҳами мардум. як хелиш медроя насиҳат мекуна ба гуфти худаш, пацана ёхи худаш намедона ки чӣ гапай дар дунё, насиҳат мекуна. ана хай яку гапҳоро гуфтан дар кор нестай, ҳама гапиш ба ҳақоратай насиҳаташ. охи як гапи хуб бугу насиҳат мекунед. ҳай воқӣ дар паноҳи худованд бародаро, пассажирои мо омада, бо иншоаллоҳ алоқа даем. Я Рашид, Юнус Рашидович, я говорю, что перевести деньги на рубль на карту, я ставлю номер. Вот я получил свои документы. Спасибо большое.